салом дӯстон, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёт ва фаъолияти сарояндаи машҳури тоҷик Зулайхо Маҳмадшоеваро пешкашатон хоҳам кард. ӯ дар куҷо таваллуд шуд, ҳаёти кӯдакиашро чӣ хел гузаронд, чӣ азобое кашид ва аз чӣ сабаб аз шавҳараш ҷудо шуд ва айни ҳол дар соли 2021 ба чӣ корҳо машғул аст. то охири навор тамошо кунед, ҳамаашро хоҳед фаҳмид. ҳатман дар канал обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. дар поёни видео нависед навори оянда ҳаёти кадом сарояндаи тоҷикро пешкаши шумо гардонам. тамошои бо фароғат. Зулайхо Маҳмадшоева, сарояндаи машҳури тоҷик, 9 сентябри соли 1993 дар ноҳияи Фархор дар хонаводаи коргар ба дунё омадааст. Зулайхо фарзанди калони хона буд, 2 додар ва 1 хоҳар дошт ва дур аз падару модар дар тарбияи модаркалону бобояш ба воя расидааст. бародарон ва хоҳараш мегӯянд, ки Зулайхо аз ҷиҳати хоксорӣ ва меҳнатдӯстӣ барои онҳо намуна буд ва модараш бошад ба ҳайси раққоса кор мекард. Зулайхо дар чандин барномаҳо бо ашки чашм аз ҳаёташ қисса кардааст. худи Зулайхо мегӯяд, дур аз меҳри падар ба воя расидааст. Зулайхо дар мактаби миёнаи рақами 1 таҳсил кардааст ва аз хурдӣ орзуи овозхони машҳур шуданро дошт. Зулайхо аз кӯдакӣ мухлиси ситораи машҳури тоҷик Манижа Давлатова буд ва бори аввал дар як тӯй бо Манижа шинос шуд. ва айни ҳол Зулайхо Манижаро устод ва ҳамчун модар медонад, ба ҳама корҳои эҷодиаш кӯмак мекунад ва ҳатто сурудҳояшро Манижа эҷод мекунад. Зулайхо бори аввал 9 сентябри соли 2011 дар рӯзи истиқлолияти Тоҷикистон дар назди тамошобинон баромад кард ва суруде бо номи ватан ва бо тақлиди Манижа Давлатова сароид ва дар соли 2011 пас аз сароидани суруде бо номи Кабутар дар байни халқ машҳур шуд. Зулайхо бисёр суруду клипҳои ҷолибе пешкаш кардааст, ки баъзеашон зиёда аз 20 миллион тамошобин дорад. Сурудҳои Зулайхоро на танҳо тоҷикон, балки эрониёну афғонҳо зиёдтар гӯш мекунанд. Зулайхо ба шавҳар баромадааст, аммо шавҳараш намехост, ки сарояндагиро давом диҳад ва аз сабаби рашки зиёди шавҳараш ва дигар нофаҳмиҳои оилавӣ онҳо ҷудо шудаанд. пас аз ҷудошавиашон Зулайхо дар чандин барномаҳо бо ашки чашм аз ҳаёти талхи худ ва шавҳараш қисса кардааст. Зулайхо баъд аз ҷудошавӣ ҳам шавҳарашро дӯст медоштааст ва ба мурури замон ба набуданаш одат кардааст. Зулайхо мехоҳад шавҳараш ба корҳои эҷодиаш зид набошад, балки ӯ ҳам сарояндагиро дӯст дорад ва айни ҳол Зулайхо соҳиби 2 фарзанд мебошад. писаронаш Юзорсиф ва Муҳаннад ҳастанд. Зулайхо Маҳмадшоева дар Туркия хонаи шахсии худашро харидааст, ки нархаш зиёда аз 80-90 ҳазор доллар аст ва ҳар сол дар моҳи Рамазон ҳамроҳи писаронаш ба Туркия рафта Рамазонро дар он ҷо мегузаронанд. ҳама суруду клипҳои Зулайхо дар сомонаи YouTube дар канали шахсии худаш пешкаши мухлисон карда мешавад. YouTube канали Зулайхо зиёда аз 75 ҳазор обуначӣ дорад ва дар саҳифаи Инстаграмаш зиёда аз 887 ҳазор обуначӣ дорад. даромади асосии сароянда аз иштирок дар тӯю маъракаҳо мебошад. дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ҳам ба анҷом расид. боварӣ дорам як каме ҳам бошад ба шумо маълумоте пешкаш кардам. ҳатман дар канал обуна шудан ва дар видео лайк монданро фаромӯш насозед.
ва ҳатман дар комментария фикрҳои худро нависед. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.